ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо ва ба дарси забони русии мо. Агар шумо дар канали мо аввалин бор бошед, ҳатман тугмачаи подписатсаро пахш кунед. Имрӯз мо дар бораи родҳо, яъне ҷинс ва дар бораи исм дар забони русӣ чӣ хел аст ва онҳо чӣ хел истифода бурда мешавад, умуман дар бораи грамматикаи ана ҳамин исм ва род, яъне ҷинсҳо гап мезанем. Хоб, ман дар дохили дарс ҷинс, исм гуфта истифода намебарам ва дар ҳама ҷо имя существительное ва род гуфта сухан меронам. Ман фикр мекунам, ки ба шумо фаҳмотар мешавад. Хоб, имя существительное, исм ба ду савол ҷавоб медиҳад: кто ва что. Кто ин кӣ, что ин чӣ. Кто ин кӣ, что ин чӣ. Кто ба одамҳо, ба предметҳое ки ба ҷон дорад истифода бурда мешавад. Что бошад ба он чизҳое ки ҷон надорад истифода бурда мешавад. Хоб, ҳозир бо мисолҳо дида мебароем. Кто. Кто ин кӣ гуфтем. Кто это? Это студент. Студент албатта ягон телефон ё ноутбук шуда наметавонад. Студент ин одам аст ва одам ки ҷон дорад кто гуфта сухан меронем. Кто. Кто это? Это студент. Студент. Кто это? Это кошка. Дар забони русӣ мо агар дар забони тоҷикӣ ҳайвонҳоро чӣ гӯем, агар дар забони русӣ чӣ не кӣ мегӯяд, яъне кто. Аз хотир набароред. Кто это? Это кошка. Кто это? Это кошка. Ин чист? Ин мушук ёки пишак, ҳаму чиз аст, гурба. Хоб, дети наши будущее. Дети наши будущее. Дети ин бачаҳо. Наш будущее. Бачаҳо ояндаи мо аст. Кто? Бачаҳо албатта. Что? Ана акнун чӣ? Что это? Это газета. Это газета. Газета ки ҷон надорад, бо что мебинем. Хоб, что это? Это телефон. Ин чист? Ин телефон аст. Хоб, наш институт находится в центре города. Наш институт находится в центре города. Яъне донишкадаи мо дар маркази шаҳр ҷойгир аст. Чӣ? Донишкада, институт. Чӣ? Яъне донишкада. Дар ин ҷо гуфта истааст ки наш. Что? Наш институт. Что? Институт. Ва барои ҳамин ҳам мо инро чӣ, яъне что гуфтем. Хоб, анакнун род имён существительных. Дар бораи род, ҷинсиятҳо гап мезанем. Хоб, дар забони русӣ се род ҳаст. Инҳо: мужской род, женский род ва средний род. Такрор мекунам. Дар забони русӣ се род ҳаст. Мужской род, женский род, средний род. Тамоми исмҳое ки дар забони русӣ вуҷуд дорад ба ана ҳамин се гурӯҳи родҳо тақсим мешавад. Якум гурӯҳ ин род мужской род ҳаст, ки он чизҳое ки он исмҳое ки бисёртар ба мард, ба ҷинси мард дахл дорад, дохил мешавад. Баъд дуюм гурӯҳи род, женский род, он исмҳое ки бисёртар ба ҷинси зан дахл дорад, дохил мешавад. Средний род, он чизҳое ки аз инҳо мондааст, он предметҳое ки ҷон надорад, ба ҳамин гурӯҳ дохил мешавад. хоб, боз мебинем чӣ хел истифода бурда мешавад, бо кадом ҳарфҳо тамом шавад. хоб, умуман мана ҳамин родҳо дар забони русӣ чӣ хел онҳоро аз якдигар ҷудо кардан мумкин аст, ҳозир ҳамашро гуфта мегузарем. Мужской род бо мой, он. Женский род бо моя, она. Средний род бо моё, оно. Ҳозир мефаҳмем чӣ аст инҳо. хоб, мужской род аввал. А бо ҳарфҳое ки а, ё дурусттар гӯем, агар исмҳое ки бо ҳарфи а, я
و فقط با جنس مرد تعلق دارد تمام می شود با موسیقی رو داخل می شود. فقط با جنس مرد اسم هایی که با آیا تمام می شود فقط با جنس مرد داخل دارد با گروهی موسیقی رو داخل می شود. مثال اینها کمان، خیلی کمان: پاپا، دядя, юноша, дедушка. پاپا این پدر مرد است. دядя این تقو و امک، البته این هم مرد است. یونوشا بچه خورد، این هم یک پسر بچه است. ددوشکا این بابا، این هم کنشنا پدر کلان مردک است. خب دویمش رو میبینیم. اسم هایی که با حرف ی کراتکی ی قوشدار میگوییم و با او میاکی знак گفتم بخشش میاکی знак تمام میشود با گروهی موسیقی رود داخل میشود. خب مثال بخشش край, герой, музей. و бine با میاکی знак با день, дождь, путь, пен, писатель, читатель ана ҳамино ба гурӯҳи мӯсиқои род дохил мешавад. хуб женский род ҳарфҳое ки исмҳое ки бо ҳарфи а ва я тамом мешавад ва ба ҷинси мард дахл надорад, тамоми онҳо ба женский род дохил мешавад. такрор мекунам. исмҳое ки бо ҳарфи а я тамом мешавад ва ба ҷинси мард дахл надорад, ҳамаи онҳо ба женский род дохил мешавад. Например, вода, школа, сестра, мама, земля, деревня, семья, линия, история, тетя, сестра, гуфтем. хоб мисли ҳаминҳо ҳамаш ба женский род дохил мешавад. тарҷумаи инҳо навистагӣ аст, барои ҳамин ман нахондам. фикр мекунам ки шумо фаҳмидед. боз такрор мекунам. он исмҳое ки бо а я тамом мешавад ва ба ҷинси мард дахл надорад, ба женский род дохил мешавад. хуб дар боло гуфтем ки агар исмҳое ки ба як знак тамом мешавад ба мӯсиқои род дохил мешавад гуфтем. ҳамаш не. он исмҳое ки бо зин як знак, сет як знак, с як знак, в як знак, б як знак ва п як знак бо анамин ҳарфҳо тамом шавад ба женский род, дигар тамоми онҳо ба мӯсиқои род дохил мешавад. такрор мекунам. зин як знак, ст як знак, с як знак, в як знак, б як знак ва п як знак бо анамин ҳарфҳо тамом шавад ба женский род дохил мешавад. дигар тамоми ҳарфҳое ки бо як знак бо дигар ҳарфҳо тамом мешавад ба мӯсиқои род дохил мешавад. мисли мана ин чизҳое ки ҳозир дида истоед, исмҳое ки степ, жизнь, чест, любовь, инҳо ба женский род. мат, дочь дигараш бошад ба мӯсиқои род дохил мешавад. хуб сеюм роди мо ин средний род аст. ҳарфҳое ки бо о, е ва ё тамом мешавад. дар унҷо дар мӯсиқои род е икраткер, е қошдор гуфтем. дар средний род бошад о, е ва ё. бинед, окно нависта шуд акно, письмо, море, здание, поле, ружьё. ана ҳамино ба средний род дохил мешавад. тамоми ҳарфҳое ки тамоми исмҳое ки бо ҳарфи о тамом мешавад, о, е, ё ба средний род дохил мешавад. акно, письмо, море, здание, поле, ружьё, мисли ҳамино ва дигар исмҳое ки бо ҳарфи о, е, ё тамом мешавад, боз такрор мекунам, ба средний род дохил мешавад. дӯстони азиз, ман фикр мекунам ки шумо аз дарси мо чизе ки хоста будед гирифтед ва дарси мо ба шумо маъқул шуд. албатта ҳамин тавр бошад, тугмачаи подписатсияро пахш кунед ва фикрҳои худро дар бораи дарс дар комментария нависед. бо шумо буд Лутфулло Илмуродов.
خیر دوستان عزیز، تا درس‌های دیگر در پناه خدا باشید.